Салом алейкум. Конкурс. Ду телефон ва сум тақсим мекунем дар подписчикои ки мо рози тамошо кардастанд. Чикор кардан дар корай. Якум дар инстаграми ман подписатсия кунед ва дар ҳамин канале гап надорум. Видеое ки шумо тамошо кардастанд поделитсия кунед дар одноклассники, дар ки ҷое ки шумо ҳастед, Facebook, ВКонтакте, фарқ надора. Одамое ки мебаранд ай ҳамин видео мо интихоб мекунем. Яъне ба ё бояд комментария бинависанд ва номери телефоншон ё ки ссилкаҳои соцсетшона бимонанд ки мо ро бибинем сума бутем ё ки телефона бутем шуна хаки чӣ мебара. И карат ман ҳамаро проверка мекунам, барои ки чанд бор мо конкурс кардем. Бисёр одам гуфтанд ки Фарик ту проверка накардӣ, вай дар инстаграми ту подписатсия кардагӣ ҳаст ё ки не. И карат ман проверка мекунам. Мисол вақте ки одама ёфтум менависимаш, барои бародаро хубтар мешавад ки номери телефонтона бимонен ҳамагӣ 3 ҳафта, барои ки телефона заказ кунам 2-3 ҳафта меояд интернет, мумкин ки хай тестарам биёяд. В общем 3 ҳафта, баъди 3 ҳафта маш маълум мешавад. Дар таги ҳамин видео бо ман подробно менависам чикор кардан дар кора як бори дига. А так бародаро ба пеш. Якум XBet бурдҳои хела калон сумои вазбин. Дар таги ҳамин видео дар комментария ман мемонам ссилка, бидроин регистратсия кунед ё ки скачал кунед приложение Якум XBet ва сумои вазбина бибарен. Ай футбол, ай баскетбол, ай хоккей, теннис, короче уже дафига бозиҳои, дафига спортай бидроин хела суми тенҷа бибарен. А мо чикор мекунем? Мо мерем сумои бурдагимона сарф мекунем. Ман хостам и карат видеои ахбор хабар накунам, не ки азга бугум маҷбур шудам, барое ки аку заставид накардан мара. Просто ради интерес дромадам хабарҳоро хондам ва дар Тоҷикистон просто бугум хела чанд корои безеб шуда ки ман просто мехом гап занам. Конечно ман медонам ки шуморо дидагиен ва фаҳмидагиен пешай ма, бисёртон дар бораи бо бисёртар медонен чемай ма. Деги гап дар чие ки лично и темо конечно же мара хавотир мекунад, чиқадр ки бисёрои шуморо сар мекунам ай хабарҳои более-менее нормальни, барое ки дар охир хела хабарҳои печальни гуфти гапо. В общем ба наздикӣ чиқадр ки худон ба фикри ман мумкин ки фаҳмида бошен, зодрӯзи Умар Хайём буд. Конечно бисёриҳо шарт мекунанд, спорид мекунанд. Рост гапа бигӯм дар чанд ҷо ман худам дидагиам ва дар як хел спориторам иштирок кардагиам ки Умар Хайём кадоме мега мисол ай Узбекистон ай, а кадоме мега ай Тоҷикистон ай, а кадоме вообще мега ки ай дигар давлатҳои чиз как бы серьёзно. Мисол дар интернетам шумо агар ки бинед ҳаста и чиз дар ҳамаи давлатҳо қариб чанд давлатҳо ба забони худшон тарҷума кардагианд. Мисол Рубаӣ шавад, Шероша, ҳамаи мо чизе ки менавист ва чанд пасори давлат ба забони худшон Шероша хондан. Ман мехоҳам шумо просто нишон битам. Великие шейхи, великие поэты из савана могут снова творить челму. И где-то, я уверен, что где-то он сейчас бродит вот близок к нам. Quand le rossignol, ivre de son vin, trouva son chemin dans le jardin, qu'il y trouva dans leur entrain le visage de la rose et le verre de vin, en langage de circonstance, à mon oreille il dit: tu le sais, le jour enfui ne revient jamais demain. 自分が来て宇宙に何の駅があったか、また行けばとて格別変化があったか、一体何のためにこうして来たり去るのか、この耳に解き明かしてくれた人があったか。 I kallakare arki ritivik agodari pion viora galbala tallote aveni shukka vona I mahale I kalla galogoli akun ki awo ku kallakaraat kallakhirinat kalla pironsa. یک قطره آب بود با دریاش، یک ذره خاک به زمین یکتا شد. آمد شدن تو اندر این عالم چیست؟
омад магаси падиду нопайдор. ва ҳамаи пасоло дар Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе хондагианд ба забони худшон. Яке дар ҳақиқатан бародаро дар интернет ва бисёр шоиро оилам спорт мекунанд кадом шеър, кадом рубаи ай Умари Хайёмай а кадомаш не. Барое ки бисёр шеъроро мисол меган Умар Хайём нависондагие ки рубаиёро не ки дар ҳақиқатан бисёроша вай нависондагӣ нестай. Инам хеле хабар буд ва оста мегзарем ба чизҳои вазбин. Хабар дар бораи патент дар тарафҳои Иркутска дар Иркутск, блядь. Куси бувад. Блядь. Вақти танг андозӣ. Дар тарафҳои Иркутская област бародаро дар онҷа чанд намуд корҳоро барои одамое ки патент доранд манъ кардагиянд. Дар ҷози шумо спискаша диресем ба кадом корҳо мумкин естай даст задан, яъне чӣ хели корҳоро кардан мумкин естай даже агар ту патентам дошта бошӣ дар муҳоҷиро. Одамое ки ай тарафҳои бигем давлатое ки таможни союза дохил мешаванд ё ки вид на жительство доранд ё ки РВП ва ё дақл надорад, фақат дар одамое ки патент доранд. Таркиш буд дар Душанбе ва ба фикри ман шумо диден роликоро дар Инстаграм ё ки мисол дар YouTube, дар Facebook. Дар ки ҷои Душанбе буд? дар повороти аэропорт. Ду компанияро дар ҷа гунаҳгор кардагиянд ва кадом компанияро дар ҷаномошона хондесин ва ё дар чӣ гуноҳ доранд. Дар ин хабар нависондагие ки якта компания заказ гирифтаи ай гостиницаи Хилтон барои тоза кардани чандта цистернаи 25 тонна, яъне гази жижнира тоза кунанд ва ами компания просто да канализация рехта аму жижни газа, яъне остаткои жижни газе ки дар ҳамун канистро мондай ва верози қапидагиянд ва ё ҷавобгаранд дар ҳамин кор. Таркиш рӯзи 18 май шудагиай соатҳои 6 ровно дар кӯчаи Аҳмади Дониш, яъне дар ҳамун тарафҳои повороти аэропорт. Худо ба шукр ки ҳеч кам намурд, ҳеч кам мисол дар ҳамин кори безеб аз дунё нагузашт. Не ки гап дар чия бародаро ҳамин қадар таркиши майдаҳак, ҳамин қадар таркиши ки мисол чанд кас талхакаф, чанд кас ба фикрам телефон карда Россия, одамое ки дар онҷа зиндагӣ мекарданд, хонагиҳошона пурсид ама тенҷай созай. Ва ман савол дорам дар ҳамон одамое ки фақат мегӯянд ку ва фақат дар бисёр ҷоҳо менависанд бихезен там чӣ хапен ихеухе ҳар хел гапҳо. Гап дар чия ки бародаро ҳамин чиз мода нишон медиҳад ки шикр кардан дар кораи давлати мо чӣ хеле боша набоша тенҷӣ ва оромиай. Хайрат ки мисол мо дар тарафҳои Афғонистон ки дар тарафҳои Сирия зиндагӣ намекунем ва намебинем чӣ хел ҳар рӯз уҷара мекафонанд, ҳар хел одамкушӣ тирпаронияй. Просто бо шумо бинед чӣ одамо дод зарестиянд ва дама дар тарсай бисёр одамо бо дар ким кадом давлатоанд не ки бихезен там ҷамъ кунем. Рӯз гапа бугум и кор неправилный ай ман фикр мекунам ва баром бародаро чиз мода дар кор нестай. Бунд дар тирмаи Ваҳдат 20 нафар номошон нависондагиянд ба наздики МВД Тоҷикистон номошон навис киян ё ба кадом статья ё тирма шидагиянд. Бош 20 нафар мурдагия дар ҳами бунд, дар ҳами ҷангу ҷанҷол. Чӣ хеле ки ман фаҳмидам, барои ки пешакӣ ман тамошо кардам, чанд хабара чанд чиза хондам, фақат маълум набуд ва охирон хабаре ки ман хондам шумо да мехоҳам нақл кунам. Дар ҷа баъдор нависондагия ки 5 нафар коргарои ҳамун тирмаро куштиянд ва дари 8 каси дигара кушодиянд. Дари маҳбусро рӯй кардиянд. Ҳама ваё ай исламское государство буда, яъне ай ИГИЛ ва номои чанд одамое ки ваё куштиянд ҳастай. Мо байни ҳамо ман якташа шинохтам, дар чанд хабарҳо дар борааш хондагӣ будам. Ба фикрам шуморо медонед и Шайх Тимурай. Обшамо одаме ки хича намедонам ҳазрат мегирифт, хича пайғамбар мегирифт, любой кори безеб мекард ва бародаро зиёд памухай курам хела да кори безеб машҳур буд, кори безеб мекард. Гап да вай нестай. В общем урам куштиянд дар ҳами ҷангу ҷанҷол. Бисёртар дар ҷа номи бачаи Гулмуродай, ҳамон одаме ки намедонам начальники амон буд дар Тоҷикистон, в общем чӣ хеле коргар буд. Номи вай Беҳрӯз Халимов
бачаи 20 сола буд, 10 сол маҳкамаш карда гиранд барои нами терроризм, барои нами даъват кардан ба терроризм, общем мали темо. Ки ҳар фақат ман мегӯям ки ба ҳамин коро машҳур нашин, бошин барои ҳамин коро ура 10 сол маҳкам кардаги буданд. Дар пеши тирман чӣ гихтон дидестайн, занояму одамое ки дар тирман, очуҳошон, поошон, общем ҳама хешта бош омодагиян, ҷамъ шудагиян, 60 одам зиёд ва мехоҳам бифаҳманд мисол ки мурд, ки зинда монд, чӣ гап шид, мисол хешта бораи зиндан ё ки не барои ки дар уҷа чӣ хеле қайқтон фаҳмидем ки пиша бисёртар одамои бардоштанд ки дар ҳамин исламское государство нами терроризм қуш буданд. Погиб племянник или он живой, мы не знаем. Обещают, что если будем ждать дома, то выдадут тела. О, братик мой, братик. Кому мне высказать свою боль? Боже, кому? Приехала в тюрьму на свидание, а тут такое. Знаю, что вечером был бунт и все. Ва дар ҷо, конечно, бисёр одамое ҳастанд ки просто ягон ба мошенничество ёки ба ягон кори дига дар тирма шидагиянд. Вора амрӯз я пабугум айдасти одамое ки дар дурияи тирмани айдасти мисол охранник, конвой, панвой не, просто айдасти ҳаму дига одамои шиштагӣ зарар дидагиян. На данный момент ҳозир ҳама 100% мисол ягон хеле проблема нест. Ва ман фикр мекунам бачаи 20 сола ҳаки барои чӣ ман 20 солта дар бораи вай гуфтастам, просто дар ҳамаи хабаро номи ҳаму как будто вай мисол главный боша, яъне сар кадаям темора дар дурияи тирма мисол ҷамъ кадаям ҳаму круги ки одамое ки интерес доранд дар ҳамин темо ва чандта охранника киштиянд. Ва дар инҷа нависодаям ки одамое ки дар инҷа мурдагиянд дар ҳамин воқеа ҳамаш гунаҳгор будагиянд дар ҳамин терроризм ва экстремизм. Чӣ хеле ки дар хабарҳо нависодагиянд бисёртар гунаҳгор мекунанд бачаи Гулмурод Халимова. Намефаҳмам итак дар дури тирмаи типа қарор бишин ждат ки кай меброӣ дар мисол гуфти гапо қарор бигард мумкин тезтар боброӣ неки не. Ва роз я пабугум хеле одамо дар общество опасиянд, барое ки даже агар ки дар дури тирма қарор истода натонанд ва дар свобода чӣ кор мекунанд мисол. Ва ҷида бо бисёртар чанд одамое ки мисол чанд сол пеш мехостиянд чандта таркиш чанд ҷора бикафонанд дар шаҳри Душанбе, одамои хуб не. Конечно ман намегӯям ки хела хуб шид ва ё мисол мурдан ёки ва ёро киштанд ёки мисол ва ёро маҳкам карданд. Не, гап дар нест саҳӣ. Неки рост гап пабугум хай намедонам, конечно жилет кардан ва ёра ман жилет намекунам, неки хирсандирам намекунам ки ва ё мурдан ёки ва ё хичон ба хичон ҷанг шидан кадомеро киштанд. Конечно кори безеб кардагиянд, барое ки ин моҳ моҳи рамазонай ва моҳи мисол беҳтаринай дар ҳамин сол бояд имина дар ҳамин вақт ҳамхарӣ кор карданд. Ва ки ҷо ва ё метавонанд мисол дига гап задан дар рӯи ислом ки мисол моим прав, шумо не правен, барои ки фақат ҳамхарӣ мегуфтанд ки моим прав, моим ҳақ дар ислом, а шумо не. Ва ё дар моҳи шарифи Рамазон хеле коро мекунанд ва бо рӯи ислом гап мезананд. Барои ҳам ман уже миллиардум бор боз мегӯям ки дар ин коро мисол ман ҷавонора ҳамсолои хидма ёки хидм калон фарқ надора боша бародар дар ин коро даст задан тамом мумкин нест, барои ки оқибат ин ҳамхари темо оқибат надора. Дар накласни ки Facebook, в общем любой соцсета ба фикри ман шумода нависондагиянд ёки хай даже менависанд ёки пеш менависанд ки мисол даъват мекунанд бар ҳамхари коро. Ман шумо дар як бори дига миллиардум бор саед метавонам ки чорный список просто мегирен, дар чорный список мепартоен ва агар ки возможность дошта бошен хабардор кунен коргарои милисара давлата фарқ надорад, барое ки хешта боротона ёки хитона ёки он касгаро хеле фреб мекунанд бар ҳамхари роҳҳо мебаранд ва оқибаташ хитон диден чӣ хеле мешавад. Дар охир ман чӣ хеле ки гуфта будам шумода совет метавам кино. Имрӯз бародаро агар ки бекор монен тамошо кунен кинои Собачья жизнь. И кино дар бораи як сагай, не ки и кино хеле просто мисол саг гап намезанад, чӣ хеле ки дар кино мисол дани саго меҷунбанд ва овоз меброяд. Кино хела кинои анҷоиботскияй ва рейтингшам хела баландай ва хела маънои чиқир дорад. Дар бораи конкурс аз хотиртон набурем, ба ман дар видеои оянда як бор дига бо дар хотири шумо мерасонам. Дар инстаграми ман подписаться кунен, фақат дар мебурам бимонам инстаграма. мегӯм не ки ай хотир мебурад. Все тамом, микрофонам мегирем дар ҷо мемонем.